дуруд ба шумо тамошобинони азиз, мухлисони ҳамешагӣ барномаҳои телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Ин лаҳза барномаи раҳ ба раҳ аст, боз меҳмони хонадони шумо. ноҳияи Ёвон минтақаи саноативу кишоварзӣ, вале дар баробари ин ноҳия аз ҷиҳати соҳаи сайёҳӣ низ пешрафта мебошад, зеро ин минтақа ҷолиби сайёҳон аст ва бисёр мавзеъҳои зебои сайёҳӣ дорад. Пас ҳадафи имрӯзаи барномаи раҳ ба раҳ ин сафар намудан ба ноҳияи Ёвон аз ноҳияи Рӯдакӣ то маркази ноҳияи Ёвон ва то чӣ андоза шароит дар сайри роҳ барои сайёҳон, мусофирон, меҳмонон муҳайё шудааст, шумо пас аз тамошои барнома воқиф хоҳед гашт. Фақат моро то охири барнома ҳамроҳӣ намоед. ин водӣ бо табиати афзунгар, роҳи пурпечутоб, талу тепазор нисбати дигар минтақаҳо фарқкунанда мебошад. боиси зикр аст ки масири душанбе то маркази ноҳияи Ёвон зиёда аз 50 километр роҳро ташкил дода, барои сайёҳат на танҳо тавассути нақлиёти автомобилгард, балки мотосиклу дучарха низ хеле қулай мебошад. тамошобинони азиз, диққати маро ин манзараи хеле зебо ба худ ҷалб намуд. Айни ҳол мо қарор дорем дар як теппа ва аз ин ҷо тамошо дорем як деҳаи хеле ҳам зебо. бубинед чӣ қадар табиат ҳайратовар аст. аз як тараф агар дар ин ҷо барф ба назар мерасад, ҳоло ҳам фасли зимистон аст, аз сӯи дигар аллакай сабза дамидааст ва сабзӣ низ дар ин манзара ба назар мерасад ва албатта ман фикр дорам барои ҷаҳонгардон ин табиат, ин манзара писанд меояд, зеро он воқеан ҷолибу ҳайратовар аст. ноҳияи Рӯдакӣ байни масири Душанбе Ёвон ҷой гирифта, тавассути ин роҳ ноҳияи Ёвон бо шаҳри Душанбе пайваст мегардад. гарчанде деҳаҳои сари роҳ он қадар калон ҳам набуданд, аммо хонаҳои деҳот дар мавзеи хеле зебо сохта шуданд ки табиати он ҷолибу диққатҷалбкунанда дар назари ҳар як сайёҳ мебошад. тамошобинони азиз, мо аллакай ҷамоати деҳоти Султонободи ноҳияи Рӯдакиро низ гузаштаем ва ин лаҳза вориди даромадгоҳи ноҳияи Ёвон шудаем. албатта табиат имрӯз маро дар ҳайрат гузошт. Ёвон дар қисми марказии Тоҷикистон дар шимоли водии Вахш воқеъ аст. маркази водӣ шаҳраки Ёвон мебошад. водии Ёвон аз се тараф бо кӯҳҳо иҳота шудааст. аз шарқ бо Қаратоғ маҳдуд шуда, дарёҳои Вахш ва Ёвонро аз ҳам ҷудо мекунад. баландии кӯҳ дар қисми шимолӣ аз 1720 то 1750 метр мерасад. паҳнои он дар ин ҷо ба 87 километр баробар аст. аз ғарб ҷетимтоғ ё ҳафткӯҳ ба водии ҳад гузоштааст. баландиаш аз 700 то 1400 метр.
сарҳади шимолӣ бо обтақсимкунаки силсилаи дарёҳои водии ҳисор ва дарёи вахш мегузарад. дар ин қисм кӯҳҳои миркӯҳ, рангонтоғ ва пуштакӯҳи хоҷа обдолон ки ҳамвориҳои он бо доманаҳои ҷетимтоғ пайваст мешаванд воқеанд. майдони умумии ин водӣ ноҳияи Ёвон 276.2 км мураббаъро ташкил медиҳад ва бубинед чӣ қадар заминҳои васеъу кушод дорад ва барои самти кишоварзӣ ҳам фоидаовар мебошад. ин лаҳза ман мехостам як сурати хотиравиро дар ин мавзеъ гирам. барои иқлими водии Ёвон тобистони дарози гарм ва зимистони кӯтоҳи рутубатноки нарм хос аст. дар ноҳияи Ёвон барои сайёҳони дохиливу хориҷӣ шароитҳои мусоиди хизматрасонӣ фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла вобаста ба хизматрасонии нақлиётӣ зикр намудан ба маврид аст ки дар ин ноҳия қитъаи роҳи оҳани душанбеи Ёвон бохтар фаъолият менамояд ки ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ ва сокинон хизмат менамояд. лозим ба ёдоварист ки ноҳияи Ёвон бо саноати худ хеле пеш рафта, ҳатто ҳангоми ҳаракат тавассути нақлиёт корхонаҳои саноатии сари роҳӣ низ ба назар мерасиданд. тамошобинони азиз, ин лаҳза мо қарор дорем дар деҳаи Дахана ва ин мавзеъ аз ҷиҳати рушди инфрасохтор фарқкунанда мебошад ва боиси зикр аст ки дар ин ҷо барои мусофирон, гардишгарон, сайёҳон, меҳмонон шароит сари роҳ хубтар муҳайё шудааст. аз ҷумла ошхонаҳо, меҳмонхонаҳо, мағозаҳои хӯрокворӣ ба назар мерасанд ва ман ҳам ин лаҳза мехостам аз мағозаи деҳаи Дахана барои худам ягон маҳсулот харидорӣ намоям. қайд намудан ҷоиз аст ки ноҳияи Ёвон дорои мавзеъҳои сайёҳӣ ва диққатҷалбкунанда мебошад. маконҳои диққатҷалбкунандаи ноҳия инҳо мавзеъҳои мирзоӣ, мавзеъҳои чилбибиён, чаноро, каҳдарав, ғарабқала, мавзеи шифоӣ оби шифоӣ дар Гугирдоб, муҷассамаҳои модар, шоири солҳпарвар Мирзо Турсунзода, боғҳои фароғатӣ, мавзеъҳои истироҳатию дамгирӣ аз қабили инҳо мебошанд. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия тасмим гирифтааст ки бобади шароит фароҳам намудани сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ тамоми шароитҳо ва имкониятҳоро муҳайё намудааст ки аз ҷумла дар ноҳия 6 меҳмонхона, 6 тарабхонаи замонавӣ ва терминалҳо, нуқтаҳои маблағгузаронии телефонҳо, дигар имкониятҳоро муайён намудааст. имсол дар паёми навбатии хеш асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чӣ тавре ки қайд карданд, ҷумҳурии Тоҷикистон на фақат мисли дигар давлатҳо бар ин дар як фасл барои қабул намудани сайёҳон имконият дорад, балки имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистони азизи мо гарчанде ки ҷавонам бошад, бо ҷавонии худ нигаҳ накарда бо дастгирию ғамхориҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми шароитҳоро муайё гардондагӣ аст ки дар 4 фасл сайёҳони дохиливу хориҷӣ метавонанд озодона гашту сайёҳат намоянд ва аз
таъриху фарҳанги гузаштаи миллати тоҷик, мардуми миллати тоҷик огоҳӣ пайдо намоянд ва дидан кунанд. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия тасмим гирифтааст ки барои боз ҳам хубу бештар муҳайё сохтани сайёҳони чӣ дохилию чӣ хориҷӣ, чунки ноҳияи Ёвон ноҳияи саноатӣ ва кишоварзӣ мебошад. ба ҳамин хотир нақшаҳоро дар бар гирифтааст ки боз ҳам ҷойҳои сайёҳиро бештар кунанду боғҳои сайёҳӣ, дигар боғҳои фароғативу сайёҳӣ, дигар ҷойҳоро зиёдтар намуда обод созанд. сайёҳон боз бештар ба ноҳияе омада дидан намоянд, аз таъриху маданият, русму оини ноҳияи Ёвон ва миллати тоҷик бохабар шаванд. гарчанде то расидан ба маркази ноҳия сари роҳ марказҳои хизматрасонӣ, меҳмонхонаҳо, тарабхона ва ошхонаҳо кам ба назар мерасиданд, аммо дар маркази ноҳия шаҳраки Ёвон ин иншоот зиёд ба назар мерасиданд. ассалому раҳмати калон. Лутфан мегуфтед ки ин чойхонатон чӣ нави таом дорад? Чойхонаи мо барои якум хомшурбо, сағашурбо, резашурбо, боз барои қайла, казанкабаб, ош, шашлик, табака, моҳии форел. бештар кадом нави таомро мизоҷиён интихоб менамоянд? Митоха ош интихоб метавонанд. тамошобинони азиз, ана оши фармоишии ман ҳам омода шудааст ва мебинем ки чӣ гуна ин ош дар чойхонаи фараҳбахш маззааш чӣ гуна бошад. лаззатбахш мебошад. ё ман хеле гурусна бошам, ба ҳамин сабаб ки дар назарам ош хеле болаззат аст. баъди истеъмоли хӯрок мехостам аз осорхонаи ноҳия аз наздик дидан намоям, аммо аз рӯи гуфти масъулин дар бинои осорхона айни ҳол корҳои таъмирию азнавсозӣ рафта истоданд ва нигораҳо муваққатан дар қасри фарҳанг ҷой дода шуданд. тамошобинони азиз, аллакай мо ба маркази ноҳияи Ёвон расидаем ва лозим ба ёдоварист ки осорхонаи маркази ноҳия айни ҳол дар таъмир қарор дорад ва мо тасмим гирифтем аз қасри фарҳанги ноҳияи Ёвон ки сари роҳ ҷойгир аст, аз наздик дидан намоем. рафтем.
бинандагони азиз, чуноне ки мо қайд намудем, айни ҳол осорхонаи ноҳияи Ёвон дар таъмир қарор дорад ва ҳамаи он асбобу олотҳое ки дар осорхона буданд дар қасри фарҳанг дар як гӯшаи махсус ҳозир ҷой дода шуданд. Бубинед чӣ қадар ноҳияи Ёвон аз асбобҳои қадимаи миллӣ бой будааст. Ҳамаи он ёдгориҳои таърихӣ дар ҳамин мавзеъ ҷой гирифтанд. дар соли 2021 собиқ бинои амонатбонк ки дар ноҳияи Ёвон фаъолият дорад ба ҳамчун тӯҳфа ба бинои осорхона яъне тақдим намуданд барои азнавсозӣ таъмири пурра яъне ки таъмири капиталӣ гузарондани ин осорхона бо дастгириҳои раиси ноҳияи Ёвон 400 000 сомонӣ маблағ гузории ҷудо гардид. онро сохтмончиён ба анҷом доданд ва то ҳол иҷрои он иҷро нашудааст ва бо дастгириҳои Бонки ҷаҳонӣ ба маблағи 500 000 сомонӣ дар соли 2023 ба нақша гирифта шудааст ки бо тамоми ҷиҳозҳое ки дар он ашёҳои яъне нодир ҷобаҷо гузошта мешавад таъмини онҳоро ба уҳда доранд ва боварӣ дорем дар арафаи ваҳдати миллӣ ин бинои осорхонаи кишваршиносӣ бо пурра аз таъмир мебарояд ва тамошобинон яъне ба осорхона яъне гузар карда аз рӯзгори яъне аз он нигораҳое ки тӯли қарнҳои зиёд дар ин ноҳияи мо мавҷуд мебошанд тамошо намоянд. дар давоми соли 2022 сайёҳони дохилӣ бо теъдоди 520 адад ки дар ноҳия яъне ки вориди ноҳия гаштанд аз осорхонаи мо дидан намуданд ва сайёҳони хориҷӣ бошад 115 нафарро ташкил медиҳад. сайёҳони хориҷӣ ба ин ноҳия сафар карда ва аз осорхона дидан намуданд ва ҳама рӯза дари осорхонаи ноҳияи Ёвон боз аст. қасри фарҳанг соли 2016 инам бошад бо дастгириҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат бо дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон ва тибқи барномаи давлатӣ рушди муассисаҳои фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақшаву чорабиниҳо таъсис дода соли 2016 ин қасри фарҳангро бо маблағи зиёда аз 1 780 000 сомонӣ бо таъмири пурра яъне ки аз таъмир бароварда шуд ва дар бахши фарҳанг бо тамоми сару либосҳои саҳнавӣ, рақсӣ, асбобҳои тақвияти овоз, асбобҳои гармидиҳӣ муҷаҳҳаз гардонда шудааст ва то ҳол ҳунармандон айни замон фаъолияти пурраи бахшро яъне ки ба уҳда доранд. барои фароғати сайёҳони дохиливу хориҷӣ ва мардум ноҳия ҳамарӯза се боғи фарҳангӣ ғалаба, фароғат ва бобоҷон ғафуров хизмат мерасонанд. хиёбонҳои марказии ноҳияи Ёвон тоза нигоҳ дошта шуда ҳар як меҳмони дохиливу хориҷиро мафтун менамояд.
авваланбор ассалому алайкум тоҷикистон барча фуқарошда мана тоҷикистонда омадем тоҷикистона шурӯ буда заминоша тог хӯрдем ҳурмат иззаташ нағз буда мана O'zbekiston Tojikiston omadek moda 2 ro'z past shud. Hamash hurmat izzatash naqz bуда. Бисёр одамҳо як хел инсоно нағз аст. Мо мошин қите омада будем, мошинам мотора часпидем. роҳҳо чӣ гуна буданд? Роҳҳо топ тоза. Авваланбор раҳмат ҳамин Тоҷикистон президент дашт када O'zbekiston президент аст. Мана насиб када буда омадем хеш табория дидем. Сари хокошон рафта зиёрат кардем. Ман аку шаҳра тов мехӯрам, як 2 рӯз пас мерем. Боғои фарҳангида рафтем, бисёр хушро буда. Нез нағз буда Тоҷикистон тӯре гап якум бор омадастам. Ман Москвада шудаги, ҳар шаҳарда шудаги Тоҷикистон надидаги ман да. Чунки Тоҷикистонда бисёр хеш табора ҳастанд. Ҳам Тоҷикистон омада хеш табора дидам. ба ақидаи баъзе меҳмононе ки аллакай ташрифи ноҳия намуданд, яке аз хусусиятҳои ҷолиби ёвон аз он иборат аст ки меҳмон дар ин макон ҳеҷ гоҳ зиқ намемонад ва агар алами зиндагӣ ҳам дар дилаш бошад, дар суҳбати хушу зарофатгӯиҳои мардуми соҳибдилу шухтабиати ноҳия зуд ба шодиву фараҳ табдил меёбад. албатта ман ҳам бо ин ақида ҳамфикр мебошам, зеро ин ноҳия барои ҷалби сайёҳон ва пешбурди сайёҳӣ иқтидори воқеӣ дорад, зеро манзараҳое ки дар масири рӯдакии ёвон тай намудам фаромӯшнашавандаанд. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо мо бо шумо хайру хуш мекунем, зеро мо расидем ба нуқтаи охирони интихоб намудаи барномаи имрӯзаи раҳбара. барномаҳои дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома доранд. хай сиҳатманду хонаобод бошед.